Ҷон аз ту надорам бозор, дар гӯшаи бозори ту кард, дар гӯшаи қошони ту кардам бозор. Бодарингома биби, бодарингома биби, ҷон аз ту надорам бозор, дар гӯшаи қошони ту кардам бозор. Се моҳи зимистона, се моҳи баҳор, гул дар ғами боронаю мо дар ғами ёр. Э баракалло, шукр, алҳамдулиллоҳ, шукр. И бодринга би, ризқ розира би, ин ҳами меҳнат. Чо кади, ҳамсоя? Чихе? Созити оста наҷиқ, ҳам давора наҷиқ, меҳната. Майли, майли. Меҳната дидести, ма ҳар як тера риштақе оварда бастестам даиҷа. Майли, майли, Мугамбо. Ҳами як духтара ку, ҳами айдимиш даридесам, натунистесам ғелонда. Ҳами ҷои бодринг, ҷои ҳами мева, ҳамун гапай. Э, аки ҳичи намекунам, ма гап. Иҷада ки омадӣ, меҳнат ҳошта, ба меҳнати ёд бигӣ. Ту бодринга дидеста, чӣ хел бастага? И ҳама меҳнатҳои боботай, бобот. Ҳо, ҳо, дидесам. Фаҳмидӣ? Пас гап занам, ҳичи намекунам, Мугамбо. Эй. Одам нашида мор кадомеш ки дури лои задагиам, тамошо кун, ай дури об барор ки напусон. Тамом, тамом, гап нест, давай. Эй, Мугамбо, ҳамарсо чӣ кунем? Ё ту маро як совет те. Ма тура гуфтестам, ки дар ҷои мева. Ма пас гап зесам, будринг намефаҳмам. Э, Насур, и духта кия? Ку? Ино миёй. Ассалом. Ва алайкум салом, духтари хола. Созем, бачаҳои хушрӯ, тинҷи? Раҳмат, раҳмат, ай шумо пурсед. Раҳмат, раҳмат. Чо кадӣ? Бачаи хола, бахшиши зиёд, як чор панҷ кило бодринг дар кормай, хонамда меҳмон омада. Амра ки бахшиши зиёд, қарзм наметия, се чор рӯз пас пулша меёрам. Гӯш кун, духтари хола, се чор кунанем, як қобча бичи биги бира, як қобча бичи биги бира. Ҳазор раҳмат. Саломат бошӣ. Ала гӯш кун, Насур, мака исусу ҳама амра. Майли, майли. Бачаи хола, мебахши, як чӣ пурсам? Мебахшен, зан дорӣ? Зан чӣ ба? Гуфтум, ки зан намедоштӣ, арӯсат мешидам. Зан намедоштам, арӯс мешидӣ? Гӯш кун, арӯси пастянка? Не. Чӣ хели арӯс? Ҳо, сезони ҳами бодринг буд, чиданда арӯсат мешидам. Даша.